лабҳои дам аз сар то по варам, ақл кам вале роҳнамои зиндагӣ дар инстаграм. хонаи обод сохта натавонистанд, зиндагиро нигоҳ дошта натавонистанд, фарзандро бо падару модари комил ба воя расонда натавонистанд. аммо имрӯз ба шумо дарси зани озоду муваффақ будан медиҳам. шумо ки шавҳар доред, фарзанд доред, хонаву дар доред, ба зиндагӣ сохтаву саҳнавии онҳо дода шуда хонаи ободи худро аз даст медиҳед. ҳадияҳои қимат, сабадҳои дубайский шоколад, сафарҳои пай дар пай, зару зевар. фикр мекунед ин ҳама хайр аст? ҳатто баъзеашон бароятон ошкор мекунанд кадом ҳадия аз кадом хайрхоҳ аст. он чӣ ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. парвардигор мегӯяд ва чашмони худро ба он чӣ баъзеҳоро аз он баҳраманд сохтем